ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. 27 июн рӯзи ваҳдати миллӣ. Ба ин муносибат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мардуми шарифи Тоҷикистонро табрик намуданд. ҳамватанони азиз, ҳамаи шуморо ба ифтихори рӯзи ваҳдати миллӣ ва ба имзо расидани созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ ки яке аз санаҳои муҳиму таърихии Тоҷикистони соҳибистиқлол мебошад, самимона табрик мегӯям. ба ҳар як хонадони кишвар саломатӣ, рӯзгори пурсаодат ва комёбиву иқболи нек орзу менамоям. 24 сол мешавад ки мо сокинони Тоҷикистони биштосо дар фазои сулҳу ваҳдати миллӣ кору зиндагӣ дорем. таи ин солҳо кулли сокинони кишвар хуб дарк намуданд ки ваҳдати миллӣ заминаи саодати мардум ва таҳкурсии пешрафту ободии ватани азизи мо Тоҷикистон мебошад. бисёр рамзист ки имсол рӯзи ваҳдати миллӣ дар соли ҷашни муқаддасу бузурги миллиамон сисолагии истиқлоли давлатӣ таҷлил мегардад. ин рӯзро мо ҳамчун рӯзи пирӯзии миллати кӯҳанбунёди тоҷик бар қувваҳои аҳриманӣ, ҳамчун рӯзе ки ба фоҷиаи миллат нуқта гузошт ва ҳамчун рӯзе аз имтиҳони сахту сангини таърих гузаштани давлати тоҷикон таҷлил мекунем. дар ҷанги таъминии шаҳрвандие ки дар оғози даврони соҳибистиқлолии кишварамон ба вуқӯъ пайваст, даҳҳо ҳазор ҳамватанони бегуноҳи мо қурбон шуданд. даҳҳо ҳазор модарон бефарзанд, занон бесаробон ва тифлон ятим монда, зиёда аз 1 миллион нафар шаҳрвандони мо дар дохилу хориҷи мамлакат ба гуреза табдил ёфтанд. хатари аз ҳама даҳшатнок дар он шабу рӯзҳо ин буд ки эҳтимоли пароканда шудани миллати тоҷик ва аз байн рафтани давлати ҷавони тоҷикон ба воқеияти талхи таърихи муосири мамлакат табдил ёфта буд. мардуми шарифи Тоҷикистон хуб дар ёд доранд ки раванди истиқрори сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ ҳанӯз аз иҷлосаи 16-уми сарнавиштсози шӯрои олии кишвар оғоз гардида буд. маҳз дар натиҷаи амалӣ гардидани қарорҳои иҷлосаи воқеан таърихӣ дар мамлакат барои барқарорсозии сулҳу оромӣ, ҳамдигарфаҳмӣ, ризояти миллӣ, бунёди аркони давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд дунявӣ, ҷомеаи озоди шаҳрвандӣ, низоми ҳуқуқии адолатпеша ва оғози барномаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодӣ заминаи устувор гузошта шуд. мехоҳам бо ифтихор хотирнишон созам ки дар ин раванди мушкилу тақдирсоз, яъне таъмин намудани сулҳу оромӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва ваҳдати миллӣ, нақши ҳалкунанда танҳо ба мардуми Тоҷикистон тааллуқ дорад. зеро майлу иродаи мардуми кишвар баробарияти давлат ва ҳукумати мамлакат барои расидан ба ҳадафи ягона дар он айём таъмин намудани сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ нерӯ мебахшад. имрӯз ваҳдати миллӣ ба яке аз арзишҳои муҳими ҷомеаи мо табдил ёфтааст ва масъалаи ваҳдату ягонагӣ дар кору фаъолияти давлат ва ҳар як фарди ҷомеа қадру манзалати баланд
و جایگاهی مهم داشته. مردم تاجیکستان این ارزش ملی را همیشه گرامی می‌دارند و آن را حفظ می‌کنند. از برکت صلح و آرامی ما نقشه‌های خود را دایر به پیشرفت باثبات کشور، آبادانی و سازندگی وطن و زینه به زینه بهتر گردانیدن سطح و صفت زندگی مردم در دایره 4 هدف استراتژی ملی معین و متعیین نمودیم که امروز با دستگیری صمیمانه و سعی و تلاش وطن دوستانه خلقمان در جاده عملی گردانیدن آنها با قدم‌های استوار پیش رفته ایستاده ایم. امروز مردم شریف تاجیکستان خوب درک کردند که عملی گردیدن همه آمال و آرزو و نقشه و نیت‌های هر فرد جامعه، پیشرفت و ترقیات دولت و آبادی وطن محض به صلح و آرامی، ثبات کامل سیاسی و وحدت ملی وابسته می باشد. خصوصاً در شرایط نهایت حساس جامعه جهانی طرف مرکب شدن اوضاع سیاسی و اقتصادی جهان، پهن‌شوی بیماری‌های سیراحتی و پیچیده گردیدن روند و تمایل‌های جهانی شوی، حفظ صلح و ثبات جامعه و تحکیم وحدت ملی از جمله وظیفه‌های مقدس هر یک فرد با ننگ و ناموس ملت به شمار می‌رود. حالا که ما در دوره آمادگی به تجلیل 30مین سالگرد استقلال دولتی قرار داریم، باید تمام امکانات و نیرو و سعی و تلاش خود را به آن روانه سازیم که این جشن مقدس و بزرگ ملی امان را در رویه بلندی وطن دوستی و وطن پروری، سازندگی و بنیادکاری، تحکیم وحدت ملی و دستاوردهای سزاوار استقبال گیریم. بار دیگر فرارسی روز وحدت ملی را به تمام مردم شریف کشور صمیمانه تبریک گفته به همه آنها روزگار آباد و آسوده، بخت و اقبال بلند و به تاجیکستان محبوبمان وحدت و آرامی جاودانه آرزو می نمایم. روز وحدت ملی مبارک باشد هموطنان عزیز. идомаи барномаи тилотии ахбор. дар ноҳияи данғара тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни сесолагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон вусъат дода мешавад. дар деҳоту маҳаллаҳои ноҳия иншооти зиёди таъиноти гуногун бунёд ва навсозӣ карда шуда инфраструктураи ноҳия беҳтар мегардад. дар идомаи тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни сесолагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон ва дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни ваҳдати миллӣ имрӯз дар ноҳияи данғара 12 иншоот ки аз ҷониби соҳибкорону шахсони ватандӯси ноҳия бе ҷалби маблағҳои бюҷетӣ сохта шудааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. гузориши хабарнигорони мо. минбаъд ҷавонону сокинони деҳаи нурбахши деҳоти лолазори ноҳияи данғара бо истифода аз муосиртарин шароит ба варзиш машғул мегарданд. иншооти варзишӣ бо саҳми соҳибкори маҳаллӣ Тилабов Хуҷаназар сохта шуда мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. дар ошёнаи якуми бино барои тамрини гӯштини миллӣ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон шароит муҳайё карда шудааст. дар ошёнаи дуюм толор барои обутоби бадан пешбинӣ шуда муосиртарин таҷҳизоти варзишӣ мавҷуд мебошад. майдончаи варзишӣ бошад барои футбол ва волейбол сохта шудааст.
фароҳамсозӣ имкони созгор ҷиҳати рушди соҳаи варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим ба он замина гузоштааст ки дар баробари ҷавонписарон ҷавондухтарон низ ба намудҳои гуногуни варзиш аз ҷумла футбол бештар мароғ зоҳир кардаанд. Бо сохта ба истифода супоридани иншооти варзишӣ дар ноҳия имрӯзҳо ҷавонон бо шавқу рағбати баланд ба варзиш машғул гардида талош доранд ки бо аз худ намудани малакаи баланд шарафи ватанро ҳимоя созанд. Атрофи бино ободу зебо гардонида шуда пас аз мавриди истифода қарор гирифтани иншооти варзишӣ 8 нафар сокини маҳаллӣ низ бо ҷойи кор таъмин карда шуданд. иқдом гирифтам ба кӯмаки бародаронам як маҷмӯаи варзишӣ майдончаи варзишӣ сохта ба истифода диҳам. аллакай ба мақсад расидем. шукронаи истиқлолият шукронаи ватан мекунем ки тинҷи амонӣ аст. муҳтарам пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ соҳибкора дастгирӣ мекунад. дар раи рост ҳаракат мекунем ки ҷавононро тарбия кунем. мавриди зикр аст ки айни замон дар ноҳияи Данғара маҷмӯаи варзишӣ, мактаби варзишӣ, 100 майдончаи варзишӣ, 29 толори варзишӣ, майдони варзишӣ дорои 10,000 ҷойнишаст, майдони варзишӣ дорои 2500 ҷойнишаст, майдони варзишӣ дорои 1000 ҷойнишаст ва 8 майдони футболи хурд фаъолият мекунад. имрӯз ҳамчунин дар маҳаллаи 15-уми деҳоти Корес 10 манзили истиқоматӣ барои оилаҳои ниёзманд ба истифода дода шуд. иншооти мазкур дар доираи ташаббусҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд бунёд карда шудааст. дар замони соҳибистиқлолӣ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотири фароҳамсозии имкони созгори будубош қишри ниёзманди ҷомеаро пайваста таҳти ғамхорӣ қарор дода дар ин самт чораҳои заруриро амалӣ месозад. дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ сохта ба истифода додани иншооти муосиру ҷавобгӯи талабот тӯҳфаи навбатии роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар арафаи ҷашни ваҳдати миллӣ ба оилаҳои эҳтиёҷманд мебошад. аз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат хело миннатпазирем ки мо одамони камбизоатро имрӯз дастгирӣ карда бо чунин хонаҳои барҳаво зебо таъмин намуданд. дар идома дар деҳаи алиҷони деҳоти Пушинг маркази муосири хизматрасонӣ ба истифода дода шуд. иншоот аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Зафарзода Ануш бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир бунёд гардидааст. корҳои сохтмонӣ бо ҷалби 20 нафар мутахассиси ватанӣ дар муҳлати кӯтоҳ ба анҷом расонида шуд. маркази хизматрасонӣ аз 2 ошёна иборат буда дар ошёнаи якум ҳамом, сартарошхона, кошонаи ҳусн ва дар ошёнаи дуюм сехи дузандагӣ ва меҳмонхона ҷойгир мебошад. миннатдории худро ва миннатдории кулли мардуми деҳаи алиҷонро ба ҷаноби олӣ пешвои муаззами миллат асосгузори сулҳу ваҳдат мерасонам ки чунин ободкориҳоро чунин созандакориҳоро иқдом гирифтанд. ана имрӯз соҳибкорони ватандӯст масъулиятшинос иқдом гирифтанд ки чунин созандакориҳоро дар деҳот бештар ва зиёдтар кунанд. то ҳол чунин марказҳо дар ин деҳа вуҷуд надоштанд. ана имрӯз озодона мардуми деҳа метавонад аз ин маркази хизматрасонии маишӣ истифода баранд. дар сехи дузандагӣ 8 нафар занону духтарони маҳаллӣ ба кор ҷалб карда шуда баъди ифтитоҳи иншоот дар маҷмӯъ 12 нафар соҳиби ҷойи кори доимӣ гаштанд. пеш аз ҳама мо занони ҳамин деҳа шукронаи сулҳу ваҳдатро мекунем, шукронаи ҷаноби олиро мекунем, шукронаи ҳамин хел ҷавонони саховатмандро мекунем ки ба мо занони хонашин ҳамин хел шароитҳои кориро фароҳам оварданд. мо занҳои хонашин кор фаъолият мекунем. бо мехоҳем ки дар оянда ҷавононро боз соҳибкасб гардонем. сохтмони чунин марказҳои замонавии хизматрасонӣ барои бунёди ҷойҳои нави корӣ аз ҷониби соҳибкоронро метавон аз дастгирии онҳо аз сиёсати роҳбарияти давлат номид. зеро ҳадафи пешвои миллат аз бунёди иншооти маишӣ ва дигар коргоҳу корхонаҳо пеш аз ҳама таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва бо инро беҳтар кардани сатҳи зиндагии мардум мебошад. ҳамчун соҳибкори ватанӣ маркази хизматрасониро супоридем. маркази хизматрасонӣ аз 2 ошёна иборат мебошад. дар ошёнаи якумаш сартарошхона, ҳамом, дар ошёнаи дуюмаш ҷои дузандагӣ ва меҳмонхона ҳаст. мо соҳибкорои ватанӣ ҷавобанд ба ғамхории пешвои миллат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон кӯшиш мекунем дар ободии ватан саҳми худро гузорем. ҳамчунин дар деҳаи сафедсанги деҳоти Лоҳур, деҳаи Ганҷдараи деҳоти Себистон ва деҳаи Кули Суфиёни деҳоти Оқсуи ноҳия бунгоҳҳои тиббӣ ба истифода дода шуд. бунгоҳи тиббӣ деҳаи Сафедсанг аз ҷониби Халилов Бурҳониддин, бунгоҳи тиббӣ деҳаи Ганҷдара бо саҳми Қувватов Шуҳрат
ва бунгоҳи тиббии деҳаи Кулисуфиён аз ҷониби Холназаров Баҳодур соҳибкорони маҳаллӣ бе ҷалби маблағҳои буҷетӣ сохта шудааст. ما رای اسفل نداشتیم رای ما همش کلید افغان ما ایران ای ناحیه 3.5 ساعت در می دهم میرسیدیم حاضر در 20 میلیونیم ما از جناب بری بسیار مینداریم صاحبکارو خالص‌ظرف ها اون ما این بونگوی تیبی ساختن که ما در یک از سال 73 بونگوی تیبی داشتیم دکتر میترسید که لرزیده دور هم بونگوی تیبی بدرایا то имрӯз бо сабаби набудани иншооти муосири тандурустӣ сокинон барои баҳравар гаштан аз хизматрасонии тиббӣ ба дигар деҳаҳои ноҳия мерафтанд. شکرانی همین دولت شکرانی همین ملت را میکنیم که ما سالهای سال در همین قشلاق زندگی کرده بنگانی تیبی نداشتیم. ما سالهای سال کسلی ها را از اینجا تا دنگره 20 کیلومتر عذاب کشیده می بردیم. شکرانه آن را میکنیم که در سرمان پرزیدنت عالی محترم امامعلی رحمان است. بنگاه‌های تیبی از حجره‌های کاری бо назардошти ҳуҷраи қабули маризон ва расонидани ёрии аввалияи тиббӣ, эмгузаронӣ, дорugузаронӣ, бақайдгирӣ ва дигар ҳуҷраҳои зарурӣ иборат буда бо таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз гардонида шудааст. дар шароити бениҳоят вазвин фаъолияти корӣ доштем. мо барои як мушкилӣ маҷбур будем деҳаи дурдаст будем ба ноҳия беморомон роӣ мекардем. ба ташаббуси хоб соҳибкорои маҳаллӣ имрӯз ба мо чунин бунгоҳи саломатии ҳозиразамон ба тамоми шароитош сохта ба истифода додам. бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва саҳми соҳибкорону шахсони ватандӯст соҳаи тандурустии ноҳияи Данғара ба таври чашмраст рушд карда сатҳи хизматрасонии тиббӣ низ ба маротиб беҳтар карда шуд. натиҷа ҳамин аст ки имрӯзҳо дар дурдасттарин деҳаи ноҳия сокинон дар иншооти муосири соҳавӣ ба табобат ва муолиҷа фаро гирифта мешаванд. дар маҷмӯъ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Данғара сохтмон ва навсозии 44 иншооти соҳаи тандурустӣ ба нақша гирифта шуда буд ки 37тои он аз ҷониби соҳибкорон ва шахсони ватандӯсти ноҳия бе ҷалби маблағҳои буҷетӣ бунёд карда мешавад. то имрӯз аз иншооти ба нақша гирифта шуда 34тоаш сохта ба истифода дода шуда дар 10 иншооти дигар корҳо идома дорад. ташаббус ва иқдомҳои наҷибонаи соҳибкорон ва шахсони бонангу номуси ноҳияи Данғара собитгари пуштибонӣ аз сиёсати хиратмандона ва дурбинонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда сокинони ин ноҳияи мамлакат барои пешрафти соҳаҳои муҳими хоҷагии халқ ва рушди Тоҷикистони соҳибистиқлол талош мекунанд. ҳамчунин ба 20 нафар фарзандони оилаҳои ниёзманди деҳаи Ганҷдара сару либоси мактабӣ тақдим карда шуд. дар ин рӯз инчунин роҳи деҳаҳои Офтобрӯя, Нурбахш, Боғпарвар ва Хуррамзамин пас аз таъмиру навсозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. дар маҷмӯъ масоҳати роҳҳои мазкур қариб 5 километрро ташкил намуда пурра асфалтпӯш карда шудааст. 1.2 километр роҳи деҳаи Нурбахш аз ҷониби оилаи Акрамуфо ва роҳи деҳаи Хуррамзамин аз ҷониби Султонзода Саидакбар таъмиру навсозӣ карда шуд. дар маҷмӯъ то имрӯз дар ноҳия 4 пули мошингузар мавриди истифодабарӣ қарор дода шуда наздики 130 километр роҳ мунфарш ва зиёда аз 200 километр сангфарш карда шудааст. таъкид кардан ба маврид аст ки аз моҳи майи соли 2018 то имрӯз дар ноҳияи Данғара дар асоси дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи соҳибкорону ҷавонмардони баномусу ватандӯсти ноҳия иншооти зиёди таъиноти гуногун сохта ба истифода дода шудааст ки аз ҷонибдории сокинону соҳибкорони бонангу номуси ноҳияи Данғара аз сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳодат медиҳад. тӯли 11 сол шуд дар инҷа зиндагӣ мекунем. раҳомон ҳам хеле санги буд, баъзе ҷош сангам надошт. олна шукронаи ҷаноби олӣ ки раҳомон асфалтпӯш ой рафтуомад пешо мушкил буд, таксиён гапа намегирифт барои рафтан омадан. то ин аҷора мешид ки пиёда меомадем. вақти зимистонда иҷа рафтан омадан қим буд, мошин намерафт. ҳамаи ин пешравиҳоро сокинони ноҳияи Данғара аз дастгирию ғамхориҳои давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба соҳибкорон ва рушд бахшидани бахши хусусӣ медонанд. сокинони ҷамоати деҳоти Исмат Шариф сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон пурра ҷонибдорӣ намуда имрӯз бунёди мактабҳо аз тарафи соҳибкорон, бунгоҳҳои тиббӣ, роҳҳо, меҳмонхонаҳо ҷараён дорад. сокинони маҳаллӣ ҷиҳати обод гардидани ҳудуди ҳамин деҳа, кӯчаҳои деҳа, дарахтҳои сояафкан ва ороишта
ко'shish nonda istoda кӯшиш доранд ки дар ободии ватан саҳми худро гузоранд. дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, амалисозии иқдоми нек, вусъати тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ метавонад рушди босуботи ояндаи мамлакат ва ҳифзи арзишҳои миллиро таъмин кунад ки ҳамаи ин аз сиёсати муваффақонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегирад. бинандагони гиромӣ, имрӯз барномаи иттилоотии ахбор хонободу сарбаланд бимонед.